салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навбаи имрӯза бародарон нархҳои мотоблокҳои бензинӣ ва дизелӣ ва кӯҳна ва нав, арзон, қимат ҳамаи намудаш ҳаст бародаро, баҳри шумо омода кардагим. Ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Барои дастгирии канали мо ядона лайкиам бо бигира биҷиқӣ. Дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. Дар шумо чизе маъқуле дар комментария бинависед. Иншоалло мо баҳри шумо пешкаш мекунем. Шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои WhatsApp ман дар рӯи экран бигиред, равон кунед. Иншоалло мо баҳри харидоро пешкаш мекунем. Худо нигаҳбонтон бошад. курси имзо дар рӯи экран, видеоро то охир тамошо кунед. мотоблок қарор дорад дар ноҳияи Турсунзода бародаро. дизелнияи ҳама ҷояш заводско, ягон камбудӣ мега надорад. раднояи краска 6 ҳамаш заводско ахча бародаро. 4 баллони нав дорад. нархша 30,000 сомонӣ мега. 12 қувваи аспа дорад. соли баромадаш 2020 соли бародаро. ина хитон бинед, присеп дорад. ҳама чизаш 100% бо савдо карда мешавад. касони харидоре марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ҳамаш 100% гуфтагӣ. ина бародаро мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дар ҳолати хуби техника қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. ҳамаш 100%. ин ҳама бо бештар маълумотош дар рӯи экран бародаро навистагиай. нархша 12,000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. ин бештар маълумот ҳамаш дар рӯи экран навистагиай бародаро. дар бозорам ҳаст запчастош. ҳамаш мега 100% дизелнияй. бензинияй бародаро, бахшиш бензинияй. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат бародаро. мотоблок бензинияй 12 қувваи аспа дорад. дита скорости сини пеш дорад. як тanga сини қафо дорад. ҳамаш 100% 3600 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. ай пеш мега биё, бо савдо мешавад. ина мотоблока хитон бинед, камака кӯҳнатарай бародаро, оне ки арзонай. касоне ки харидор бошед ё нашуд ин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, занг занед. мотоблок қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат бародаро. состояниш зурай мега. присеп, диска, алафдравак дорад. савдо бо мешавад. дар назди техника мақсад бо савдо карда мешавад. нархша бародаро 13800 сомонӣ мега. дизелнияй 13800 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашудаи мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. присеп дорад, алафдравакам дорад. дигар чизошам метиятон бародаро, марҳамат, занг занед. мотоблок дизелния бародаро 12 қувваи аспа дорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотоблок моделиш 190 бародаро. 190 доставка ба тамоми Тоҷикистон ҳастак. нархша 12600 сомонӣ мега. қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғантепа. моделиш 190 бародаро, беҳад модели хубай. касоне ки харидор бошед ва нашуд ин мотоблоки пачка фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, аз ҷош заводид мешавад бародаро. занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ина бародаро мотоблоки бензинӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. мотоблок дар ҳолати хубай. ҳамаш созай мега. майда мотоблоки майдаи бародаро. бензинияй бо ҷефкнакам қатиш ҳастак. дигар чизошам ҳастан. 3000 сомониш мега. мотоблок хубай, созай мега. ягон камбудӣ надорад. ҳамаш 100%. касоне харидор бошед ё нашуд ин мотоблоки майда фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, занг занед. ина бародаро мотоблоки фурӯшӣ навай, соли баромадаш 2021 солай бародаро. қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод. нархша 7750 сомонӣ мега. плук, ҷефкнак, картошкаканак, ин чизошам бародаро қатишан. нархша 7750 сомон мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашуд ин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед.
инам бародаро мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. Сабаби фурӯхтан заруре мега пил дар корай. Пил дар кораш будааст 195-кай 12 қувваи аспа дорад. Пулука чизила дига чизош ҳамаша ҳастанд. Ина бештар маълумот ҳама дар рӯи экран навистагия бародаро. Нархша 15 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. Дига чизошам фурӯхта мешавад. Dastavkarам ба фикрам дорад бародаро. касоне ки харидор бошед нашуда мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародарон мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент. соли баромадаш 2017 солай. харидор бошад бо айпешӣ гап мезанем, мега дизелия ба фикрам. нархаш 15 000 сомонӣ мега ки ин чизое ки дар рӯи экран дидаси бародаро ба ҳамаи ҳамин чизо фурӯхта мешавад. состояниш соза ягон камбудӣ мега надорад, ҳамаш 100% гарантиш хатияй. касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳамин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. мотоблок Honda бародаро қарор дорад дар ноҳияи 5 ай Москва нав овардагия 15 қувваи аспа дорад бародаро, ҳамаш 100% кармотор коробка ҳуй кардагӣ нестак. ҳамаш 100% бо нархи 9000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бо савдоран мешидаст бародаро, бештар маълумоте дар рӯи экран навистагия хитон бинед бародаро. касоне ки харидор бошаде нашуда ин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. гуфтагие ки хариде пушаймон намешавед, марҳамат занг занед. ина бародаро мотоблоки фурӯшӣ бензинияй 7 қувваи аспа дора айрасия овардаги соли баромадаш 2020 солай бародаро қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 4500 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. ина бародаро мотоблока хитон бинед, ҳамаш 100% ягон камбудӣ гуфтагие надорад. касоне ки харидор бошед нашуда ин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ина бародаро мотоблока хитон бинед, марҳамат занг занед. ина бародаро мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Нуробод. дар ҳолати хуба, ягон камбудӣ мега надорад. дизелияй 186ай мотоблоки 186ай присепшам қатишай бародаро, ҷифкнакам қатишай. нархша 8000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. ина бародаро мотоблока хитон бинед, состояниш гуфтагие ки 100% ягон камбудӣ надорад. касоне ки харидор бошед нашуда ин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародаро мотоблоки пачка. иша нафаҳмидам бародаро бензиния ё дизелияй. пачка қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. мотоблок арзонай мега. иҷа заводчай, мақсад магазини мотоблокай. чанд намуд дорад, бисёранд. 6600 сомонӣ сар мешавад то 12 13 15000 сомониро бародаро наван. ина мотоблокро хитон бинед. касоне ки харидор бошед нашуда ин мотоблокҳои пачка фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. мотоблок қарор дорад дар ноҳияи Ёвон бародаро, состояниш зурай, айҷош завадид мешавад, ягон айб надорад гуфтагия. сабаби фурӯхтан сум дар корай мега. нархиш 14400 сомонияй дизелияй. присепшам қатиш фурӯхта мешавад, ҷифкнакшам дига чизошане. ина бародаро мотоблока бинед, дизелияй 186 ё 88 бародаро ҳамтарияй. нархиш 14400 сомониш мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед нашуда ин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. мотоблоки бензинӣ бародаро қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ремонт кардагӣ нест. бензиния бародаро пачкаи айрасия овардагӣ 8 қувваи аспа дорад бародаро. нархиш 5900 сомонияй. ина салоҳошам наванд. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ҳолати хубай. 5900 сомониш мега бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед нашуда ин мотоблоки пачка фаҳмидан мехоҳед, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. чанд намуд дора бародаро, як намуд нест. занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин мотоблокҳо дастрас кунед. бародаро ина мотоблокҳои нав қарор доранд дар шаҳри Хуҷанд. японски мотоблока 9 қувваи асп сар мешавад. япония овардагиан ҳамашу оригиналанд. ягон камбудӣ надорад.
беҳад мотоблокҳои наванд. Нархшо 18999 сомонияи бу арзоншам ҳаст, қиматшам ҳаст. Чанд намудаи бародаро, касоне ки харидор бошед нашуд ин мотоблокҳои нав фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Бародарои азиз, ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Худо нигаҳбонтон бошад. Як дона лайка фаромӯш накунед.